анаме проектуш проекти хонаи чорҳуҷрага, яъне ҳама материалуш бо нархи ҳозира ҳамро мо ҳисоб кардагем. Семенблок 4800 дона меравад. салому алайкум подписчикҳо, салому алайкум тамошобинони шабакаҳои интернетӣ. Бародаро, имрӯз видео дар мавзӯи як проекти хона мешавад, яъне як проекти беҳтарин мешавад. Ҳаму проекта мо расходша аз 0 то бучаша ҳисоб кардагем, яъне ҳама материалуш бо нархи ҳозира ҳамро мо ҳисоб кардагем аз 0 то охирша. амрӯз мо ба шумо ҳамаша гап мезанем. Видеоро бо диққат тамошо кунед. Ин як бор сурати ҳаму хонаро бинен. чихеле ки диден ҳаму сурата ин ҳами хонаро мо полни расходша буровардагем. Видеоро бо диққат тамошо кунед, ҳатман ба шумо маъқул мешавад. хонае ки дар навор дидем бародаро, анаме проектуш проекти хонаи чорҳуҷрагай беҳтаринай, ана 13 ба 9 обши фундамент 72 пагони метрай. ҳамира мо расходша ҳамаша ҳисоб кардагем, ай 0 то буд шавиша. стенаша бо семенблок ҳисоб кардагем. бародаро дар комментария менависанд ки бо семенблок як бор ҳисоб кунед. намира бародаро мо ба семенблок ҳисоб кардагем, як рада семенблок. ана наме проектш бародаро, ана инҷа калидор медрои, ана ису дар меша хонаи спални. ана дурун хонаи дурун ба дурун меша, дурунгиш хонаи детскияй. ду парада хонаи калонай меҳмонхона. дарош ай пешай су метавонем ки мисол ай любой ҷо дар ҳамин хонаҳоро монен хитон. анаиш меҳмонхонаи 8 да 3 ай, анаиш калидор дорад. ана 6 да 3 ай меҳмонхонааш, калидоруш 3 да 1.5. шумо метавонед ки нами калидор ҳамира мисол дар шайнами хона кунен, мисол баня мекунен ё кухняам кунен мешавад. намира бародаро мо ҳама обши ҳисоб кардагем. хонаи спални 4.5 да 3 мешавад, хонаи детски 3 да 5, калидор 4.5 да 1.5, обши фундамент 72 пагони метра. ҳамира ҳама расходша мо буровардагем бародаро. инози расходи фундаментша ҳисоб мекунем. расходи фундамент дар 72 пагони метр 70 да 50 рехтагиян, барое ки як рад семенблок худуш 40 мешавад паҳмиш, барои ҳаму 50 мо ҳисоб кардем. семент 75 халта меравад, 43 сомонӣ, 3225 сомон. арматур 70 дона меравад, 18 сомонӣ, арматури 14 кай, 1260 сомон. ана санг 3 камаз меравад, 400 сомонӣ, 1200 сомон. шебен 1 камаз меравад, 600 сомон. ана қум 2 камаз меравад, 300 сомонӣ, 600 сомон. ана сим 5 килограмм меравад, барои мо армировать кардан 15 сомӣ, 75 сомон. устопули бародаро як пагони метри ҳамин фундамена 30 сомонӣ мерезан, 72 пагони метр 2160 сомон пули устопули мешавад. дар ҳамин проекти хона ҳамиқа фундамент нушта устопули 2160 сомон ҳаққи устов мешавад. ана расходи стенаро гап мезанем ҳозир. расходи стена бо семенблок баландиш 2.70 ҳисоб кардем, барое ки 2.5 мегам пасттара, барои ҳаму 2.70 ҳисоб кардем. мисол барои фигура фаровардан беҳтарин мешавад. ана семенблок 4800 дона меравад, 3 сомонӣ нархи максималниша гирифтем. мисол яхе ҷода 3.5 сомон аст, 4 сомон аст, 2.5 сомон аст. яхел ҷода мо байна гирифтем, средни сенара гирифтагем. ана 3 сомонӣ 14400 сомон. ана семент 50 халта меравад, 43 сомонӣ 2150 сомон. ана тол 2 рулон меравад, 70 сомонӣ 140 сомон.
сетка 3 рулон меравад 200 сомонӣ 600 сомон. Сеткаро худон медонем барои аму стенаро ба қувват карданай. Ана қум 2 камаз меравад 300 сомонӣ 600 сомон. Устопули бародаро як дона симент блока 1 сомону 20 дирам мечинанд устоҳо. Обшаму 4800 дона симент блока 5760 сомон пули устопули стенаш мешавад. Обши итоги ами стена 23650 сомон фақат дар стена расход шудагӣ. Ана дар фундамент 9120 сомон дар фундамент. Ана ку расходи киришаша мо ҳисоб мекунем бародаро. Видеоро бо диққат тамошо кунен. Расходи киришаи конвертни ҳисоб кардагем дар хонаи 13/9. ана тахтаи дастак болои деволда месодагӣ 6 метра 050 баруш 15 40 дона меравад 100 сомония 4000 сомон. ҳамун 40 дона тахтаи 6 метра мешавад 50. ана тахтаи таҳи дастак мисол дар болои девол месад барои дастака қапондан 6 метра 025 200 баруш 15 10 дона меравад 48 сомонӣ 480 сомон. ана тахтаи чорни бародаро 6 метра 025 баруш даҳак 100 дона меравад 30 сомонӣ 3000 сомон. фақат тахтаи чорниш мешавад. ана тахтаи стойка барои кириша тайёр кардан 6 метра 0 сараковка баруш 15 50 дона меравад 87 сомонӣ 4350 сомон. рекаи шифр бародаро 6 метра 5x5 45 дона меравад 30 сомонӣ 1350 сомон. ана шифри тоҷики қати мо ҳисоб кардем бародаро беҳтарин шифрай дар Тоҷикистон. ана 100 дона меравад дар аму хона 50 сомонӣ 5000 сомон шифри таму кириша мешавад шифри Тоҷикистон. ана мех 15 килограмм бародаро инҷа мехи 120 даг мерава 100 даг мерава 70 даг мерава фарқ надора ҳамаш 10 сомониан килограммуш обши 15 килограммо ҳисоб кардагем 150 сомон пули мех мешавад. устопули бародаро як шифри аму хонара 25 сомонӣ мезананд. аму ҳамаша тайёр мекунанд со дастака река ҳамаша тайёр мекунанд. ба рӯи шифр устоҳо пул мегиранд. як шифр 25 сомон 2500 сомон фақат пули устопули мешавад дар ҳаму кириша. обши итоги ҳаму кириша бародаро 20830 сомон фақат дар киришаи ҳами хона расход мешавад. хонаи 9/13. ана мо ҳамаша ҳисоб кардем обши расходи ҳами хонара. фундамент 9120 сомон. ана стена 23650 сомон. кириша 20830 сомон. обши шумо ҳисоб кардагем бародаро. обши расходи хона сомони қати 53600 сомон сомони қати расход шудагӣ. ана ба рубли русӣ 412300 рубл расход шудагӣ. ана доллар қати бародаро 5525 доллар дар ҳами хона расход шудагӣ. чӣ хеле диден ина ҳамаша расходша буровардагем. стена бо симент блок ҳисоб кардагем. мисол фундамент 70/50 киришаш конвертни ҳамаш расходша буровардагем. мисол хонаи кам расход шудагӣ 53600 сомон обши расход шудагӣ. дар ҳами хона чорҳуҷрагай мисол метавонед ки шумо ҳамира бо дурмуштаи нами калидоре ки ҳаст ҳамира бания ё кухни кунед. инаи калидори и хонаи дурунбадурунай спални детски. инаи хонаи меҳмонхонаи мардона мешавад. анаиш меҳмонхонаи занона. бохтон чӣ хеле маъқулай ҳами хел минени хутон қати мисол комнатаоша чӣ мекунед.
ана ин буд бародаро видеои имрӯзамон. Дар канал подписатсия кунед, аз видеои ояндаи мо бохабар бошед. агар видеои мо ба шумо махуш боша, ҳатман лайк, дар канал подписатсия кунед бародаро. Касоне ки подписатсия накардагиянд, дар канал подписатсия кунед, лайк монед, аз видеои ояндаи мо бохабар бошед. Хай то видеои оянда.